имтиҳонҳои заруриро ба даст биёрад ва иҷоза барои иштирок дар бозиҳои олимпии Сочи 2014-ро пайдо кунад. ҳамин натиҷаҳоеро ба даст биёред ки худат розӣ бошед. ҳама худат розӣ бошед, мо розӣ. ҳар натиҷае ки алишер, мо шуморо барои иҷро кардани меъёрҳои муқарраршуда барои гирифтани роҳхат ба бозиҳои зимистонаи олимпӣ дар Сочи табрик мегӯем. раҳмат. бигӯед ки шумо дар кадом мусобиқа ширкат кардед ва натиҷаҳои баланд ба даст оварда меъёрҳоро ба ҷо овардед? ман тӯли ин як моҳе ки мусобиқаи барои гирифтани роҳхат ки дар шаҳри ҷумҳурии исломии Эрон баргузор гашт, 4 мусобиқа дар шаҳри исломии Эрон ва 2 мусобиқа дар Туркия иштирок намуда соҳиби роҳхат гашт. шумо ба ғайр аз он мусобиқоти олимпӣ солҳои пеш дар кадом мусобиқаҳо иштирок карда будед? дар мусобиқаҳои Осиё, мусобиқаҳои Азия, мусобиқаҳои байналмилалӣ, як 10 мусобиқаҳое ки берунаи кишвар буда иштирок кардагем. шумо дар куҷо тамрин мекунед ва мураббиятон ки аст? баъзаи лижарони сафедурак да мураббим Аҳёев Шарофиддин мебошад. умуман бачаҳое ки ба намуди лижаронии кӯҳӣ завқ доранд зиёд ҳастанд? хеле зиёданд, завқ ҳам доранд, мехоҳанд ки оянда дар варзишгароӣ нақш шаванд ва ояндаи хубам доранд бачаҳои баъзаи лижаронӣ. шароит чӣ гуна аст дар урдугоҳи Сафедара? шароит хубае, барф ҳам хубае. иншоалло бо оянда хубтар хоҳад шуд. шумо дар Олимпиадаи Сочи ширкат хоҳед кард ва бигӯед ки чӣ мақсад доред? чӣ вазифа дар пеши худ гузоштаед? ман мехоҳам дар ин мусобиқа дар намуди слалом иштирок кунам ва натиҷаи хуб нишон диҳам. ташаккур барои суҳбат. мо ба шумо муваффақиятҳо орзумандем.